салом дӯстон. Инак имрӯз мо хостем андак оиди бехатарӣ сухан кунем ва ин бехатарии гӯем маълумоти шахси шумо, яъне парол мондан ба флешка. Инак дар кадом вақтҳо мо метавонем ба флешка, умуман чӣ моро водор мекунад ки ба флешка парол монем? Мисол, шумо инҷо доред маълумотҳои шахсӣ ва касе метавонад онро бе пурсиши шумо гирад ва истифода кунад. Дуюмаш, албатта худо накунад ки лекин шумо метавонед флешкаи худро гум карда бошед. Ва чун шумо флешкаатонро гум кардед, албатта маълумотҳои шахсии шумо метавонад аз даст равад. Ва барои албатта ин эҳтиёт, имрӯз мо оиди қулф ё худ паролмонӣ ба флешка намоиш медиҳем. Рафтем. Инак барои корро оғоз кардан биёед флешкаро ба USB мемонем. Вақти мо флешкаро мондем, ана инҷо флешкаи мо пайваст шуд, яъне ба мо сигнал омад, ки флешка мо пайваст шуд. Ина флешкаи мо биёед намуди онро калон мекунем. Яъне шумо метавонед бо ин роҳ намуди калони зачокҳоро яъне чун флешка пайваст шуд, яъне мо метавонем намуди онро калон кунем. Ана хоб флешка пайваст шуд ва биёед ба он парол мемонем. Барои мисол мо метавонем инҷо кнопкаи рости мушро пахш кунем ва ба мо ана ин меню мебарояд. Яъне интихоб мекунем BitLocker, яъне включить BitLocker. Чунинро интихоб кардем. Чунин гӯем диалоговое окно мебарояд ва ана инҷо метавонед клик монед барои парол мондан. Ина клик карде ва инҷо парол монем. Мисол ягон пароли содда ки аз хотира монда барояд ва дале. Яъне агар шумо пароли кӯтоҳ монед, программа аз шумо хоҳиш мекунад ки пароли дарозтар монед, яъне калонтар. Ва биёед барои мисол пароли бо ҳарфҳои бисёртар мемонем. ана парол интихоб мекунем дале. Анакнун инҷо барнома аз он мепурсад ки агар шумо паролро аз хотир барояд чикор метавонед. Шумо метавонед онро гӯем печат кунед, метавонед ба файл сахранид карда монед. Барои мисол ман инро ба файл сахранӣ мекунам ва бигзор ана инҷо бошад дар документ. хуб, интихоб мекунем дале. Барнома мепурсад ки танҳо қисман ё ҳамаи флешкаро банд кунад. Метавонед ҳамаи флешкаро монед. Дале. Яъне метавонед режими ҷо интихоб кунед, яъне ба вобаста аз навгониҳои Windows мо метавонем режим совместимости монем. Дале ва начать шифрование. Ва чун мебинем барномаи BitLocker флешкаро шифрование карда истодааст ва баъди оне ки тамом шуд, мо ба дарс бармегардем. аз байн 1 соат гузашт ва чун мебинед ҳоло флешкаи мо шифрование шуда истодааст. Албатта ин вақти зиёд мегирад ва агар шумо флешкаро нав харида бошед, ҳоло он холӣ бошад, чун мо дуюм
пунктҳо гирифтем. Шумо метавонед якум пунктҳо гиред ва он тезтар албатта мешавад ва ин боз вобаста аст аз размери флешкатон ва маълумоти дар он буда. ва чун ҳоло шифраванӣ рафтааст, ман бояд нишон диҳам ки ба шумо ин роҳ яъне ин намуди блокировка кор мекунад дар Windows 10, инчунин дар Windows 7 ва чун мо медонем ҳоло аксар компютерҳо бо ин системаҳои оператсионӣ кор мекунанд ва албатта ин роҳ яке аз роҳҳои асосӣ ба ҳисоб меравад. Чун аз барнома мехонем, аз диалогҳои якум мехонем, то тамом шудани шифровка флешкаро гирифтан мумкин нест. Инак чун шифровка ба охир расид, чунин сообщение баромад, пахш мекунем закрит. Хуб, ва биёед ҳоло флешкаро извлечь мекунем. Флешка гирифтем, онро флешкаро на ва чун дидед инҷо сообщение мебарад ки диск защита дорад. Инҷо нуқтаи отказано дост. Акнун бо кадом роҳ, чун агар мо ба флешка даромаданӣ мешавем, бояд инҷо чикор кунем? Пароли худро дарорем. Инҷо ҳаст дополнительный параметр, яъне шумо метавонед ҳоло паролро дароред. хуб, ва агар минбаъд ин компютери худатон бошад, шумо метавонед автоматически разблокировка монед барои он ки ҳар бор компютер аз шумо парол напурсад. Инчунин метавонед тариқи ваставид ключ, агар парол хотиртон барод, тариқи файл вастанид кунед. Чун инҷо пахш мекунем разблокировать. хуб, ана шуд ва инҷо сообщение баромад ки флешкаи мо метавонем дарорем. Инак рафту ба шумо ин парол лозим не. Чӣ кор мекунед? Боз кнопкаи рост дар флешка интихоб мекунем. Инҷо ҳаст управление BitLocker, инҷо медароем ва ана инҷо мо метавонем чикор кунем? Нависем ки отключить BitLocker. Чун отключить кардем, отключить флешкаи мо чун қаблӣ, чун пештара бе парол кор мекунад. Албатта он чизе ки шифровка шуда буд, бояд раст шифровка, яъне кушода шавад. Албатта ин процесс ҳам андак вақт мегирад. Хуб, инак расшифровка гузашт, интихоб мекунем закрит. Ин акнонро ҳам маҳкам мекунем ва ин акнун мо метавонем ба флешка бе ягон монеагӣ дароем. Хуб, асос шумо ба ин значокҳо аҳамият медиҳед, чунки шумо худтон метавонед бо кнопкаи рост дар ҷои холӣ ва ана ин амуди кнопкаҳоро чӣ хел хоҳед дикар кунед. Ана дӯстон, ин буд андак маълумот оиди блокировкаи флешка. ин видеоро метавонед ба дӯстон равона кунед, лайк монед ва барои аз видеоҳои нав бехабар намондан подписатсия кунед. Саломат бошед.